ассалому алайкум дӯстони азиз, бори дигар субҳ хайр. Боз оғоз мешавад як видеои мо аз бозори Корвон. Анамхе паплинои дизайни нав, паплинои дубайски да дизайни нав. Инами дубайски неву леон будай, материал леон будай. Ира мадина дизайнерскиша нишон дода будам шумо да сангчоша. Ҳозир боша анами қолаби навша нишон метим. Бине дина ҳами паплина дирӯз дизайнериша дида будем. Ҳозир бошад ин қолаби нава бинед. Ба ин қолабам беҳад хушрӯ омада. Гайч хеле мегам богатый, необычный. Ина қисми қафора тамошо кунед. Чӣ блеск меча санго. Ҳозир аввалин чидаи қолаба мо нишон додистем шумода. Дар материалҳои қимат буду. Дар паплино бори аввал худи ҳами фурӯшанда ҳами қолаба бировардагӣ ҳаст. Марҳамат. Нархш чанд буд? 280 сомон. Иш 280? Бо арзон меша агар бихарам. Ина бинед. Ин амудуш аз сабабе ки леон буда камака қиматтар. Дигарош 250 будана дина будагиё. Ҳозирам ҳаст 250 сомон боншон. Ина бинед чӣ хушрӯ. Рангшам хичам. Оз бо дигароша нишон метем то охира тамошо кунед. Баъд метавонед интихоб кунед. Марҳамат. Дар ҳақиқат ҳама материали хушрӯ. тамошобинони азиз, ана ира бинед. Дар хотир дошта бошед агар игла ма аз паплинои турки шумода нишон дода будам ин нусхара. Ҳозир боша дар паплини дубайски ай? Дубайски. Дар паплини дубайски нусха биромадай. Бинед бо анамин санги нав, бо дизайни нав пешниҳод карда шудагиай. Манзури шумо, манзури харидоро, марҳамат. Чанд даи? 280 сомон. Ишам 280 буда, нига кунед чӣ хушрӯ. Санги зиёдаш дар Турки 500 сомон буд. Ина. Беҳад хушрӯ. Медонам ки бисёриё нағз мебинанд тигра. Нусхаи тигра, ина бинед нусхаи тигр бо як наваш, як намуди дигараш. Ана ин нусхаи дигарша. Ям хушрӯ. Чӣ хели санг дораи? Ну санги оригинали Сваровски задагиай. Қолаби навай. Қолаби нав на блескоша бинед. Чанд сомай? 220 сомон. Ин амудуш 220 сомон дӯстони азиз. Беҳад материали ғафси хушрӯ. ҳеҷ намешава. хичам санг. Санги якум сорт. ҳоз бо дигаршам нишон метим. ана ишам аҷоибот бинед. Сангош. Хади материал евростила. гули майда бисёриё дӯст медоранд. нагар дар кор боша аз инам ҳастай. инам дӯст чандай? 250 сомон. иш 250 сомон. ина бинед сангчош чӣ тоза якум сорта шишагӣ баринан. хичам ғавсакак. ана инаму чабо бинед. дар инаш бошад санги хамелеонай. ҳозир аз наздиктарак нишон метим шумо бинед. дар ҷо хушрӯ омадагӣ нест, вале аз наздик аҷоибот. ҳам гулаш ҳам худаш. ана боз як нусхаи нави паплин беҳад хушрӯ. ида бовар кунед аҷоиби нусхаи ҳами қолаб зебидай, қолаби санг. бинед чӣ хушрӯ. и чанд пулай? 250 сомон. инаш 250 сомон. санги хамелеон, материали ғавси дубайски. паплини ғавси хушрӯ. марҳамат. бо қолаби нав 250 сомон як либос шай. рақамҳои мо дар рӯи экран ҳаст. дар бораи доставка метавонед ки дар анамон WhatsApp нависед ё голос равон кунед, ма мефаҳмонам. ана ин нусхаам хушрӯ. ира пустимора. Пустимор. Материалш чия? Дубайски. ин нархш чандай? 280 сомон. иш 280 сомон абдай. ина сангчоша бинед. беҳад хушрӯ. инам амхе евростил. инаш бо хушрӯ. яркия. дубайски.
هم سنگ زبیدهشه هم خودش عجایب گلی یارکی خوشرو. مرحمت. ایش چند سمه؟ اینش 250 سومون. دوستانی عزیز نرخ‌های هر یک تاشه ما جداگانه گفتم کدامش چند سومونه. هنگامی که خریداری کردن میخواهید شما هم نقشه فهمید و هم صورت چگیرید کدامش مقبول در واتساپ پرتوید. و من پراتر با شما دستافکره گپ میزنم. نبینه دوبایسکی خواهی خوش رو. نرخ‌های که اوزی ما برای شما گفتم همش نرخی یک لباسش در نظر داریم. نرخی همین 3 متر یعنی. انا این نسخه با خوش رو. همشون برای بهار عجایب. بهار برای تابستان عجایب خوش رو. دیده؟ رنگش بهترین. ماتریال خچم سنگوشم. اینم خیلی. اینش چنده؟ 250 سومون. اینش هم 250 سومون بوده. بینید رنگ هم 650 سومونه شلکا میتوه. نسخوش خچه. نمیگی که پپلینی عادی پوشیدگی مقصد برای توی مرکه بهترینه. یک اونجا رفتنده خوش رو.